салом алейкум, иншалло рӯзи ҳамагӣ бахайр бошад. Рости шав ки ман рахӣ кардам растам, худоро шукр соқ саломат. Дига мондаш деги хоб будам, сар мара занг задан ки то мирисам хай бас адама дучор шуда сахт сих шудем. Занг задам дар шаҳр набошам ки барам бинмаш. Занг задем, телефонош киштагӣ навистем, ҷавоб наметан. иншалло ки умедворем ки сиҳат саломатай. шаб хеле соатҳои қариб 1:30 буд, чун хеле ховол омад, дидам истора, дидам ранги мошин томирис, ина Аллоҳ шоҳидай бахту қазам адим рафтам ки ҳами томирис набоша гуфтам. ба дилам рафт, дидам ки номери мошинест, гуфтам ки не неужели барои ки тахтарак хушрӯ ҳай мекуна, ҳай ҳамач дар насиби тақдирай. Ками саҳар уже саҳарам нема дер хестим, зангам задан ки мақсад соқ саломат расиди, шав барк ма шав рахки хай бо раҳи дроз рахки кардем. Гуфтам ки гуфтан томирисам хеле шта сахт зиқ шудам. иҷа антина систа, медонем ки тарафҳои қишлоқда антина систан. Дига зиқ шудам, барам қа ҳама вақт дар ҳақшон дуогӯ бошем. Аллоҳ ҳеҷ вақт дар сар ягон кас мусибат наёя, ба рои мусибат омадан як касам хирсандам нашин. ҳар одама ҳар мусибат дар сараш меояд, барои ҳам қа фақат дуогӯ бошен. Аллоҳ шифои комил шуда дигона мона.